ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиловатии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 ҷаласаи махсуси шаҳри Душанбе таҳти унвони шаҳрҳои оянда бехатар, сабз ва ҳушманд аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. ҷаласаи махсуси шаҳри Душанбе таҳти унвони шаҳрҳои оянда бехатар, сабз ва ҳушманд ки дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 баргузор гардид, ба яке аз майдонҳои калидии ин чорабинӣ табдил ёфта намояндагони шаҳрҳои Осиё, созмонҳои байналмилалӣ, сармоягузорон, шарикони рушд ва доираҳои тиҷоратиро аз зиёда аз 50 кишвари дунё ҷамъ овард. ҷаласаи шаҳрҳои оянда бехатар, сабз ва ҳушманд платформаи амалии табодули таҷриба байни пойтахтҳои давлатҳои Осиё ва сармоягузорони байналмилалӣ гардид. чорабини талошҳои Душанберо барои таъсиси шаҳрҳои муосир, сабз, ҳушманд, экологӣ ва технологӣ ки барои ҳамкории байналмилалӣ кушодааст, таъкид намуд. ҷаласа бо муаррифии навори кӯтоҳ вобаста ба дастовардҳо ва имкониятҳои сармоягузории Душанбе оғоз ёфт. зимни сессияи якум дар мавзӯи пойтахтҳои Осиё ҳамчун муҳаррики рушд ва пешрафт, роҳбарон ва намояндагони шаҳрҳои Осиё, корпусҳои дипломатӣ, созмонҳои байналмилалӣ ва бахши хусусии суханронӣ намуданд. баромадкунандагон нақши шаҳрҳои замонавиро дар таъмини рушди устувор, инфраструктури бехатар ва сабз, рақамисозии муҳити шаҳрӣ ва ташкили инфраструктури бароҳат баррасӣ карданд. сессияи дуюми ҷаласа сармоягузорӣ ба Душанбе пойтахти Фардо таҳти модератории Леандро Славинский, директори байналмилалии таҳририяи Bian Investments Group баррасӣ гардид. дар он намояндагони ширкатҳои сармоягузории муваффақ ва бонкҳои пешрафта иштирок намуданд. ҷаласаи махсус бо маросими ба имзорасонии 16 созишнома ва ёддоштҳои тафоҳум байни намояндагони давлатӣ, шарикон ва сармоягузорони ватанию хориҷӣ ба маблағи умумии $500 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳусни анҷом ёфт. ҳуҷҷатҳои имзошуда ба татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои инфраструктури шаҳр, корхонаҳои саноатӣ, сохтмони меҳмонхона ва марказҳои бузурги савдо ва технологияи инноватсионӣ равона карда шуда саҳми муҳим дар рушди устувори пойтахт хоҳанд буд. I am Ahmed Al-Dakhil from Saudi Arabia. I'm the chairman for Saudi Business Council. Ман Аҳмад Адахил ҳастам аз Арабистони Саудӣ. роҳбари шӯрои тиҷорати Арабистони Саудӣ мебошам ва ҳамчунин роҳбарии шӯрои тиҷорати кишварҳои Осиёи марказиро низ бар уҳда дорам. ифтихормандам ки дар форуми байналмилалии Душанбе Инвест 2025 иштирок дорам. воқеан имкониятҳои зиёде барои тиҷорат ва сармоягузориро дар Тоҷикистон дарёфтем, аз ҷумла дар соҳаҳои энергияи барқароршаванда, хизматрасониҳои логистикӣ, истеҳсолот, туризм, технология, рақамикунонӣ ва ғайра. илова бар ин бо соҳибкорону тоҷирони ҳам Тоҷикистон ва ҳам бисёре аз кишварҳои ҷаҳон ки иштирокчиёни форуми мазкур ҳастанд шинос шудем ва табодули андеша намудем. дирӯз бошад дар маросими кушодашавии форуми Душанбе Инвест 2025 мо ёддошти тафоҳумро миёни шӯрои тоҷирони Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистон ба имзо расонидем ки ин риштаи ҳамкориҳои моро боз ҳам қавитару устувор мегардонад, зеро Арабистони Саудӣ низ имкониятҳои хеле зиёди сармоягузорӣ ва тиҷоратиро доро аст. умедворем ки бо бароҳ мондани ҳамкориҳо доираи имкониятҳои тиҷорат ва сармоягузорӣ байни соҳибкорони Тоҷикистону Арабистони Саудӣ васеъ ва устувор мегардад. шаҳри Душанбе бошад бо фазои дилкашу дилрабо ва мардуми меҳмондӯсташ моро мафтун кард. рушди ҳамаҷонибаи шаҳр бар аъло эҳсос мешавад. месазад ки аз шаҳри Душанбе маротибаҳои дигар низ дидан кард, ҳам ба ҳайси сайёҳ ва ҳамчун соҳибкор. ташаккур аз шумо. ман ванханҷи шаҳрванди Хонконг мебошам ки имрӯз иштирок дорам дар форуми байналмилалии Душанбе Инвест дар кишвари зебои Тоҷикистон, Душанбе шаҳр ва бисёрам миннатдорам аз роҳбарияти ташкилкунандагони ин форуми байналмилалӣ ки бисёрам дар сатҳи олӣ ва байналмилалӣ ташкил ёфт ва мо шаҳрномаҳои худро имзо расондем. умед дорем ки дар оянда лоиҳаҳои пешниҳодшудаи мо
در سطح عالی فعال شده با اقتصادیات کشور شما خدمت میکنند. در فرومی که برگزار گشته ایستاده است ما یکی از محصولات نوی رقمی خود را پیشکش نمودیم که این محصولات خود بیرژه دارایی‌های رقمی می باشد. باید قید نمود که در جمهوری تاجیکستان این اولین بیرژه ملی دارایی‌های رقمی بوده. امکانیت فراهم می آورد تا که در این بیرژه خرید، فروش و سرمایه گذاری به دارایی‌های رقمی گذاشته شود. فرومی که در این روزها برگزار می گردد پلتفرم خوبی وسیع بین المللی است برای راه ماندن همکاری‌های متقابلا سودمند، برای معرفی نمودن محصولات نو از جمله محصولات نو رقمی ملی. معرفی جمهوری تاجیکستان همچون یکی از پیشقدمی‌ترین دولت‌های منطقه در سمت رقمی کنونی و اینوواسیون معرفی می‌کند. Hello, my name is Noura Mihyar. I come from Jordan. من خورم خیال هستم، اشتراکچی فروم دوشنبه اینوست 2025 از کشور اردن. مقصد همراهی نمودنمان از فروم مذکور این شناسایی با فضای سرمایه گذاری تاجیکستان است و از امتیازهای دولتی که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان برای بخش خصوصی پیشنهاد گردیدند خوشنود شدیم، چون این بر رشد نظررس تجارت و سرمایه گذاری تکانی جدی می بخشد. بار دیگر بر راهبریت حکومت جمهوری تاجیکستان ابراز تشکر می کنیم برای تشکیل و برگزاری چنین یک فروم سطحی بلند. برنامه فرم سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 جلسه‌های پلنری، پنل‌های موضوعی و جلسه‌های مخصوص را عاید به رقمی سازی ذهن صنعی، مالیه استوار، رشد آینده شهر، انرژی سبز و صاحبکاری در بر گرفت. توجه خاصه بر رشد ساحه بانکداری، سرمایه‌گذاری و کشاورزی و دیگر بخش‌های مهم ظاهر گردید. همکاران ما گزارش می‌دهند. در دوره این جلسه سطح بلند امکانیت‌های سرمایه‌گذاری تاجیکستان در سمت جلب سرمایه خارجی برای رشد ساحه صنعت مملکت، خصوصا در سمت استخراج و کارکرد معدن‌های کوهی از جانب مسئولین وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان معرفی گردید. اشتراکداران جلسه پنلی امکانات سرمایه‌گذاری و افضلیت سیاست را برای رشد استوار و از جهت اکولوژی مهم بخش اشیای خام استراتژی در تاجیکستان بررسی نمودند. گفته شد که تاجیکستان دارای تمام متر و معدن‌های مهم میباشد که برای گذشت به اقتصادیات سبز در سراسر جهان طلبات زیاد دارند. تاجیکستان دارای نشاندهنده‌های نظررس اقتصادی میباشد، از جمله رشد میانه سالانه 7% و رشد صنعت در 5 سال اخیر به حساب میانه 20% را تشکیل داده است. حکومت کشور تشبث چهارم استراتژی ملی صنعت کنونی با سرعت را که هدف آن تا سال 2026 2 برابر افزایش دادن استحصالات و تأسیس 9 میلیون جای نو کار می باشد عملی می نماید. ابراز گردید که در جمهوری تاجیکستان 800 کان گوناگون متل و معدن موجود بوده، 100 تای آن در حال کارکرد قرار دارند. با آنها نیکل، لیتی، سرمه، مس و متل‌های نادر داخل می‌شوند. اما تنها در 5% این کان‌ها کارهای اکتشافی گئولوژی گذرانده شدند که این برای سرمایه‌گذاران امکانیت علاوه‌ای فراهم می‌آورد. با در نظر گرفتن این تاجیکستان همچون بازیگر کلیدی در ساحه رشد استوار و فراگیر به روش‌های از جهت اکولوژی مسئولیتناک در ساحه استخراج معدن توجه خاص ظاهر می‌نماید. فروم بین المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 میدانی مهم برای براه ماندن همکاری کارشناسان، صاحبکاران و بخش خصوصی جهت مساعدت بر رشد صنعت کوهی در تاجیکستان میباشد. در دوره فروم بین المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 تحت رهبری معاون رئیس بانک ملی تاجیکستان سیراج‌الدین اکرامی با اشتراک سرمایه‌گذاران، صاحبکاران داخلی و خارجی، نمایندگان تشکیلات‌های بین المللی مولوی، رهبران تشکیلات‌های قرضی مولوی کشور و بخش خصوصی جلسه پنلی صحابی در موضوع تکنولوژی‌های مولوی و نوآوری‌ها محرک سرمایه‌گذاری با آینده برگزار گردید. معاون رئیس بانک ملی تاجیکستان ضمن افتتاح قید کرد که رشد تکنولوژی‌های معاصر مولوی در جمهوری تاجیکستان یک از سمت‌های نوک سیاست مولوی بوده، اساس رقم کنونی اقتصاد و توسعه سرمایه‌گذاری با بخش اینوواسیونی به حساب می‌رود. اظهار داشته شد که بانک ملی تاجیکستان سیاست فراگیر رشد نظام پرداخت و رقم کنونی خدمت‌رسان‌های بانکی و مولوی را ادامه می‌دهد تا برای اینوواسیون و دسترسی بیشتر اهالی به خدمت‌رسان‌های مولوی شرایط مساعد فراهم آورده شود. قید نمودن ضرور است که نظام بانکی کشور
яке аз низомҳои пешрафта дар ин самт ба ҳисоб меравад, чунки технологияҳои муосири рақамӣ бо ҷалби сармоягузориҳои берунаву дохилӣ дар амал татбиқ намуда истодаанд. маврид ба зикр аст ки имрӯз технологияҳои муосири молиявӣ дар истифодаи хизматрасониҳои молиявӣ бо суръати баланд рушд ёфта истодаанд. тавре ки аз омурҳое ки дар рафти панел оварда шуданд, бештар аз 9,4 миллион кортҳои пардохтии бонкӣ, зиёда аз 16 миллион ҳамёнҳои электронӣ истифода бурда мешаванд, ки аз васеъ шудани фарогирӣ ба хизматрасониҳои молиявӣ дарак медиҳад. иштирокдорон дар рафти муҳокима масъалаҳои калидии рушди финтехнологияҳо аз ҷумла рақамикунонии низоми пардохт, истифодаи опен банкинг, таъмини амнияти киберӣ, густариши саводнокии молиявии аҳолӣ ва имкониятҳои ҷалби сармоя ба иқтисоди рақамиро баррасӣ карданд. зимни суханрониҳо инчунин таҷрибаи байналмилалӣ дар самти ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, ташкили муҳити рақобатпазир барои ширкатҳои технологӣ ва тавсеяи хизматрасониҳои электронӣ барои соҳибкорон ва аҳолӣ пешниҳод гардида, зарурати тақвияти ҳамкории давлат, бахши хусусӣ ва ташкилотҳои байналмилалӣ баҳри рушди устувори бозори молиявӣ ва ҷалби бештари сармоягузорӣ ба иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда шуд. дар дораи форуми байналмилалии душанбе инвест 2025 кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи мушкилоти сайёҳӣ ва инфраструктурӣ барои ҷалби гардиши сайёҳон дар Тоҷикистон ҷаласаи панелӣ доир намуд. роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ иброз намуд, ки чорабинии мазкур барои ҷалби гардиши сайёҳон дар Тоҷикистон як платформаи калидӣ барои баррасии нақши муҳими рушди инфраструктур дар баландбардоштани рақобатпазирии бахши сайёҳии Тоҷикистон ва афзоиши ташрифи меҳмонон хоҳад буд. чорабинӣ ба муайян кардани мушкилоти мушаххасе ки Тоҷикистон бо он рӯбарӯ аст ва омӯхтани роҳҳои ҳалли онҳо барои беҳтар намудани инфраструктури сайёҳии он ва ба ин васила дастгирии рушди устувор ва рушди иқтисодӣ мусоидат хоҳад кард. ҳамчунин дар чорабинӣ роҳбарону намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳои Тоҷикистон иштирок намуда вобаста ба муаррифии лоиҳаи Силквел, ҳалли модулҳо барои меҳмондорӣ, сайёҳи суғ, такмили сайёҳии минтақавӣ тавассути авиатсия, дурнамои ширкати ҳавопаймоӣ Turkish Airlines ва дигар мавзӯъҳои марбут ба соҳаи сайёҳӣ аз ҷониби иштирокдорон маърузаҳо пешниҳод гардид. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 дар кӯхи ваҳдат чорабинии канорӣ бо ташаббуси вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон зери унвони кишоварзии сабз ва рушди имкониятҳои он баргузор гардид. дар кори форум намояндагон аз бахшҳои кишоварзии дохилу хориҷи кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. баргузории ин форум манфиатдории соҳаи кишоварзиро ҷиҳати пешбурди воқеии ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо шарикони рушд ва бахши хусусӣ ба миён гузошт. қайд кардан ба маврид аст ки музокироти муфассал ва созандаи корӣ дар чаорчӯби ин ҳамоиш ба густариши муносибатҳои судманд бо шарикони рушд ва бахши хусусӣ ҷиҳати ҷалби бештари сармоя ба соҳаи кишоварзии Тоҷикистон мусоидати фаъол хоҳад намуд. роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, ки дар даврони истиқлолият ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаҳои ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ ва ташаккули низомҳои агросаноатӣ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гашт ва ин боиси он гардид, ки дар давоми 5 соли охир суръати рушди кишоварзӣ ба ҳисоби миёна 7-8% ташкил дода, ҳиссаи он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 25%, дар ҳаҷми умумии содирот 20% ва дар шуғли аҳолӣ ба 61% баробар гардидааст. ҳамчунин қайд гардид, ки ба шарофати хусусиятҳои иқлимию хокии Тоҷикистон аз ҷумла замини ҳосилхез, рӯзҳои фаровони офтобӣ, оби тозаи кӯҳистон, аз сарчашмаҳои аввалия ва ҳавои тоза, меваю сабзавоти Тоҷикистон бо таъми нотакрор, сифатҳои ғизоии худ хос буда рақобатпазирии маҳсулоти ватаниро дар бозори озуқаворӣ баланд мебардорад. ин афзалиятҳо ба мо имконият медиҳанд, ки соле то 3-4 ҳосил рӯёнда маҳсулоти кишоварзиро назар ба мамлакатҳои ҳамсоя 2 ҳафта пештар ба даст орем. дар ин радиф дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол ба ҳисоб миёна дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ то 200 000 гектар кишти дуюм ва сеюм гузаронида мешавад. дар ҷараёни кори ин бахши форум муҳимтарин масъалаҳои рушди соҳаи кишоварзӣ мавриди баррасии ширкатдорон ва коршиносони дохиливу хориҷӣ қарор гирифт. форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 дар қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе 2 рӯз идома дошт. ин чорабинии сатҳи баланд бо ташаббуси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, дар он беш аз 1500 иштирокчӣ аз беш аз 50 кишвари ҷаҳон, аз ҷумла намояндагони ҳукуматҳо, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои молиявӣ, ширкатҳои бузург ва бахши хусусӣ ширкат варзиданд.
арзиданд. ضمن натиҷагирӣ аз кори форум раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Султон Раҳимзода иттилоъ дод ки дар раванди форум 3 ҷаласаи пленарӣ аз ҷумла ҷаласаи махсуси пленарӣ бахшида ба имкониятҳои сармоягузории шаҳри Душанбе, 12 ҷаласаи панелӣ ва як қатор мизҳои мудаввар баргузор шуданд ки мавзӯъҳои сармоягузориҳои сабз, рақамикунонӣ ва зеҳни сунъӣ, рушди шаҳрҳо, саноат, кишоварзӣ, сайёҳӣ, молия ва ҳамкории давлату бахши хусусиро дар бар гирифтанд. Дар доираи форум 52 созишнома ва санадҳои ҳамкорӣ ба маблағи умумии 4,1 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расид ки аз ин 17 созишнома бо маблағи 501 миллион доллар ба шаҳри Душанбе рост меояд. ҳамчунин дар чорчӯби форум 21 чорабинии канорӣ баргузор шуд ки ба самтҳои соҳибкорӣ, технологияҳои сабз, нақши занон дар иқтисодиёт, франчайзинг, бозори суғурта ва рушди минтақавӣ бахшида шуданд. Дар намоишгоҳи байналмилалӣ 42 ширкат маҳсулот, технологияҳо ва роҳҳалҳои инноватсионии худро муаррифӣ намуданд. ҳамзамон гӯшаи вижаи форум амал кард ки дар он муаррифии зиёда аз 20 лоиҳа ва ташаббусҳо баргузор гардид. ҳамин гуна форуми байналмилалии Душанбе Инвест 2025 мавқеи Тоҷикистонро ҳамчун шарики бо эътимод ва кушода барои ҳамкориҳои сармоягузории дарозмуддат дар сатҳи байналмилалӣ боз ҳам тақвият бахшид. ҳайати расмии давлати қатар таҳти роҳбарии вазири давлатии савдои хориҷии қатар Аҳмад бин Муҳаммад ал-Саид ки бо мақсади иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 дар Тоҷикистон қарор доранд, дар ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ иштирок намуданд. ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. ҷаласаи панҷуми комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. ҷаласа таҳти роҳбарии вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон Завқизода Завқи Амин ва вазири давлатии савдои хориҷии Қатар Аҳмад бин Муҳаммад ал-Саид баргузор шуда дар он ҳайъатҳои ҳарду ҷониб иштирок намуданд. Бо шарофати сиёсати хиратмандонаи роҳбарони ду кишвар, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва амири давлати Қатар муҳтарам Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ муносибатҳои ду кишвар дар ҳоли рушд буда сатҳи навро касб менамоянд. масъулин иброз доштанд ки ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва амири давлати Қатар муҳтарам Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ оид ба рушди ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ, саноат, энергетика, кишоварзӣ, муҳоҷирати меҳнатӣ, сайёҳӣ, маориф ва тандурустӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамоянд. ин масъалаҳо зимни мулоқоту вохӯриҳои сарони ҳарду давлат ки 2 октябри соли 2024 ва 15 сентябри соли 2025 сурат гирифт баррасӣ шуданд. зикр шуд ки равобит миёни Тоҷикистону Қатар намунаи хуби дӯстӣ ва ҳамкориҳои иқтисодию сармоягузорӣ буда, ҷониби Қатар дар татбиқи лоиҳаҳои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, шаҳраки диёри Душанбе, масҷиди ҷомеи Душанбе ва дигар тарҳу лоиҳаҳои марбут ба пешрафту ободонӣ саҳмгузорӣ кардааст. вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ба ҷониби Қатар барои саҳм гузоштан дар амали сохтани лоиҳаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун изҳори миннатдорӣ ва барои ҷудо намудани тақрибан 500 миллион доллар ба ҳамин лоиҳа аз ҳисоби фонди рушди Қатар даъват намуданд. дар идомаи мулоқот ва баррасии масъалаҳои марбут ба рушди бештари ҳамкориҳо миёни Тоҷикистон ва давлати Қатар бо мақсади татбиқи 14 лоиҳаи афзалиятноки сармоягузорӣ, аз ҷумла идома додани лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун, сохтмони фурудгоҳи байналмилалии мусофиркашонӣ ва боркашонӣ дар вилояти Хатлон, таъсиси ширкати муштараки ҳавоӣ ва хариди ҳавопаймоҳо, 3 лоиҳаи афзалиятноки хайриявӣ, сохтмони маркази ҷумҳуриявии илмии саратон ва муассисаи ёрии таъҷилии тиббӣ дар шаҳри Душанбе дар доираи татбиқи ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи фаъолияти хайриявӣ ва башардӯстона, кушодашавии хатсайрҳои мустақим байни шаҳрҳои Душанбе ва Давҳа ва ҷорӣ намудани низоми бераводид байни ҳарду кишвар ки бо талоши сарони ҳарду давлат амалӣ гардид бо хушнудӣ ёдоварӣ шуда барои кушодани хатсайрҳои иловагӣ аз ҷониби ширкати Қатар Airways барои рушди бештари сайёҳӣ таклифҳо пешниҳод шуданд. ҷониби Қатар омодагии худро ҷиҳати пайгирии лоиҳаҳои дар баррасӣ қарор дошта изҳор намуд. аз натиҷаи ҷаласаи комиссияи мазкур ҳайъатҳои Тоҷикистону Қатар протоколи ҷаласаи комиссия ва протокол оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо
ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати давлати қатар оид ба ҳавасмандкунӣ ва кафолати сармоягузорӣ аз 25 августи соли 2011 ба имзо расониданд. дар шаҳри душанбе панҷумин симпозиуми байналмилалии фалак таҳти унвони фалак ва истиқлоли давлатӣ аз эҳё то эътирофи ҷаҳонӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш муҳаққиқон, санъатшиносон, устодони мусиқӣ, ҳунармандон ва фарҳангшиносони дохил ва хориҷи кишвар иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус. фалак ифодаи розу ниёзталабу хостаҳои мардум арзёбӣ мегардад. ин санъати беназири миллии тоҷик ифодаи ҳиссиёт, андеша ва рӯҳи мардуми тоҷик буда дар рушди фарҳанги миллии кишвар ҷойгоҳи арзанда дорад. дар китобхонаи миллии тоҷикистон панҷумин симпозиуми байналмилалии фалак доир гардид. пеш аз оғози ҳамоиш роҳбарияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳайати меҳмонон аз намоишгоҳи оросташуда аз қабили намоиши ҳунарҳои мардумӣ, асбобҳои миллӣ ва китобҳо доир ба ҷашни фалак дидан намуданд. дар ҳамоиш муҳаққиқон, санъатшиносон, устодони мусиқӣ, ҳунармандон ва фарҳангшиносони дохил ва хориҷи кишвар доир ба нақши фалак дар фарҳанги ҷаҳонӣ ва дурнамои рушди мактаби суннатии он мубодилаи афкор намуданд. таъкид гардид ки фалак мусиқии мардумӣ, фолклорӣ ва эҷодиёти халқ буда асосан дар намуди шифоҳӣ аз насл ба насл ба мерос мондааст. фалак ин суруди оддӣ нест, балки мероси бузурги фарҳангии халқи тоҷик аст ки аз умқи таърих ва рӯи миллӣ сарчашма мегирад. ин на танҳо як жанри мусиқӣ, балки фалсафа ва таҳкими рӯҳбахши мусиқии мо мебошад. баргузории фестивал симпозиуми байналмилалии фалак ин як чорабинии муҳими таърихӣ барои фарҳанги тоҷикистон хоҳад буд, зеро он бори дигар собит менамояд ки фарҳанг ҳудуд надорад, мусиқӣ забон надорад ва ин як қадами бузург барои дар роҳи эҳё ва таҳкими пайвандҳои амиқи таърихӣ ва фарҳангӣ хоҳад гашт. ин мусиқии санъати касбии мардуми тоҷик ки дар худ ҳам мусиқии этнографӣ ва ҳам жанрҳои гуногуни мусиқии касбиро аз қабили шашмақом ва фалак фаро гирифтааст, таърихи хеле қадима дорад. дар чорабинӣ аз ҷониби иштирокдорон маърузаҳо пешниҳод гардид. ин мусиқии мардуми тоҷик 15 декабри соли 2021 дар ҷаласаи 16 кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО дар шаҳри Париж расман ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид гардид. ҳамасола 10 октябр дар кишвар рӯзи фалак таҷлил карда мешавад. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. таҳсияту хонобод бошед. тасаввур кунед, ҳама молу маҳсулот дар як барнома. техникаи маишӣ, либосу пояф